یک نفر استفاده برنده فعال شبکه اجتماعی فیسبوک با نشر یک عدد رسم از مقامات ملی خواهش نموده است که نسبت مسئولان نقطه شستشوی واسطه‌های نقلیات و دکان فروش محصولات نیاز مردم واقع در محله گپرزیم چاره‌های دخلدار قانونی اندیشیده شود. چنانچه در رسم نشر شده شهروند دیده می شود میزاجان نقطه شستشوی واسطه‌های نقلیات از خنک نظری مسئولان نقطه شستشوی واسطه‌های نقلیات استفاده برده автомашинаҳои خودро дар поёни роҳи пиёдагар гузоштанд. дар натиҷаи санҷиш муайян карда шуд ки шаҳрванд холматов муҳаммадӣ соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи ноҳияи рӯдакӣ масъули нуқтаи шустушӯи воситаҳои нақлиёт буда зимни пешбурди фаъолияти корӣ ба хунукназарӣ роҳ додааст. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурда протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷиҳати назорабарии ҳамаҷонибаи мизоҷони худ ва мин баъд роҳ надодан ба чунин хунукназарӣ ба таври қатъӣ огоҳонида шуд. ҳамзамон муайян гардид ки шаҳрванд раҷабов ҷамшед соли таваллудаш 1995 истиқоматкунандаи шаҳри душанбе танурҳои худро дар ду канори роҳи пиёдагар гузошта дар баробари коста гардонидани ҳусни атроф ҳамзамон бо ин амали худ ба ҳаракати шаҳрвандон халал ворид сохтааст. нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 460 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон барои савдо дар ҷойҳои муқаррар нашуда протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷаримабандӣ гардид. раёсати вазорати корҳои дохила дар шаҳри душанбе аз кулли соҳибмулкону мағозаву марказҳои хизматрасонӣ тақозо менамояд ки талаботи қонунгузорӣ ва одоби шаҳрдориро риоя намуда ба амалу рафтори номуносиби худ боиси халалдор сохтани тартибот ва коста гардонидани ҳусни пойтахт нагарданд. раёсати вазорати корҳои дохила дар шаҳри душанбе дар шабакаҳои иҷтимоӣ оид ба рӯйпӯш намудани автомашина бо плёнкаи махсус хабаре нашр кард ки оид ба мамнӯъ будани ин кирдори соҳибмулкони автомашинаҳо огоҳонида шуда буданд. бо мушоҳидаи ин ҳолат як нафар соҳибмулки автомашинаи тамғаи мерседес бенз ки айнан бо чунин плёнка нақлиёти худро рӯйпӯш намуда буд ғайриқонунӣ будани кирдори худро дарк намуда бо хоҳиши худ ҳолати қоидавайронкуниро бартараф намудааст. номбурда ҳамзамон ҳангоми бартарафсозӣ ва канда гирифтани плёнкаро ба навор гирифта тариқи шабакаи иҷтимоии инстаграм ба суроғаи раёсати вазорати корҳои дохила дар шаҳри душанбе ирсол намуда аз дигар ронандагон хоҳиш намудааст ки талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳҳоро ба таври қатъӣ риоя намоянд.